Алейкум ҳама мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва нафароне, ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, нафароне, ки дар наздикии парки Таганский ряд. Ман ҳастам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Сегодня хочу вам сказать, имрӯз мехоҳам ба шумо гӯям, ки хабари нав барои шумо аз Таганский ряд. Салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. Салом алейкум ба ҳама. Привет всем. Сегодня открытие, завтра уже работает на Таганский ряд парк. Всего два круга 100 рублей. Все остальные видите сами. Мы будем покататься, а вы будете смотреть. Лодка. Бародарони азиз, ина барои ҳамаи шумо ба навор мегӯем, ки чор лодка аст дар ин ҷо, нархаш 100 рубля ду круг. Имрӯз мо шудем, нишон додем ба шумо, пагоҳ аллакай кор мекунем. Тамошо кунем, бародар. Это сколько будет? 100 рублей будет. А сколько кругов? Два кругов, 100 рублей. А взрослый возраст без разницы? Взрослый тоже может покататься, и дети от 4 лет или От 3, одни, От 3, до, да? До 4 родителей. До 4 родителей. Так что, бародарони азиз, как и ба шумо гуфтем, ребята, сегодня будем первые кататься на этой лодке. Как называется? Каноэ. Каноэ, да? На каноэ. Так что смотрите, на первый не будем, на второй будем, чтобы первый тоже было видно. Мы покатаемся, и вы смотрите. Было, бро? На первый пусть идет. На второй, потому что похож на лодку. Надо его держать или что Да, там? я подержу, вы присаживайтесь. Давайте. Одновременно, одновременно. Одновременно? Ну, залазьте, залазьте. Опа. Опа. А это для чего? Кататься, что ли? Вот бародарони азиз. Видите, зур. Ой, парабля. Бародарони азиз, чизе ки ба шумо гуфтем, бениҳоят зур аст. Ну как вам? Нравится? Классно, да? Всем нравится, конечно. Чизе ки, бародарони азиз, ба шумо гуфтем, лодкае, ки дар парки Таганский ряд аст, ин якум рӯзе, ки кушода шудан, оли паго кушоданӣ аст. Имрӯз мо ба навор мегирем ва пешкаши шумо мекунем. Всем хочу сказать, что эта лодка впервые, ну, это каноэ называется или лодка, впервые в городе Екатеринбурге, поэтому я вот всех хочу предупреждать, что завтра, 26-го, будет открытие. Можете приходить покататься. Вообще-то классно. Смотрите, не один, а здесь. Алейкум ҳама мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург ва нафароне, ки дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, нафароне, ки дар наздикии парки Таганский ряд. Ман ҳастам Парвиз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Сегодня хочу вам сказать, имрӯз мехоҳам ба шумо гӯям, ки хабари нав барои шумо аз Таганский ряд. Ҳамчунин ба шумо гуфтаниям, ки дар ин ҷо як поезди калон дар ин парк оварданд, ки шумо метавонед бо ҳамроҳи фарзандони худ омада дар ин савор шавед. Маъқултон боша, марҳамат, парки Таганский ряд. Боз ана хеле аттракционҳо ҳастанд, ки приз получать мекунед шумо. Ана поездаш. Ана, бародарони азиз, чӣ хеле ки шумо дидесем, мо ҳам ба камера ба навор мегирем ва ҳам ба телефон. Супер. Давайте, хватит. Благодарю. Вы сами будете, да, здесь работать? Нет, ребята будут. Ребята? Хорошо, спасибо, благодарю. Это стоит 100 рублей. Но очень хорошо. Спасибо, что позволили нам сегодня открыть его. Да, это для нас честь. Ну, открыли, короче, его, да, как говорят. Все готово. Можете приходить и покататься. Не стесняйтесь, приходите. И также для взрослых и также для детей. Так что это был я, Париж, из канала Самбой ТВ Екатеринбург. Не забудьте приходить сегодня. Завтра открытие. Хабари нав. Еще новости. Что-то в нашем парке появился очень много новостей. Здрасте. Кинотеатр 5D. Сейчас заходим, посмотрим. Так, отдам. Держи сумку. Нет, конечно. 5D. Кинотеатр. Ого! Да, сейчас попробую. А, прокатимся. Телефони 990 сум буд, 790 сум шудага, бачо. Каса дар кура Екатеринбург, ҳой бига. 790 сум. Ай канали Самбои ТВ Екатеринбург бигем, бо ба фикрам арзонтар мешавад. Чӣ хел буда? А? 100%. Арзона? Арзон. Я бача. Телефона арзон. Боласыз ма оңайсы? Битаволи арзон ку? Ҳо. Марҳамат, бародарони азиз, телефонои арзон касе дар кор боша, 790 сум, хона раҳкӣ бошин, марҳамат, подарка. Дар моҳи шарифи Рамазон ай 990 сум 790 сумш кам. Касе дар кор боша, ҳой бига, ина супер батарея дора, 990 сум 890 сумш ка. Иша 100 сум арзон ка. Ёша 200 сум арзон ка. Гап занем, яъне номерша мемонам дар поён, зангш бизанем, бача, бачаи тоҷикай. Тоҷики, а? Дар салон Билайн кор мекунад, шерна Сафарбой. Саломат бош. Ай раҳмат, ки дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон бо камтар арзон мекунем ҳамин чизоро. Ташаккури зиёд, родной. Номерота дар поён мемонем. Любой номер на телефон ҳаст. Телефонои дастӣ, гуфти гапо. Чор масшканак мегем, чӣ мегем?